радио маро ба журналистика пайваст кард ва ки ман хурдӣ алоқаманд будем бо радио, бо шунавандаи барномаҳои радиоӣ будем. айёми донишҷӯии шумо ба мисли шумо дигар устодон норозигӣ ё гила мекарданд аз ҳамун маҷрои суруду таронаҳои ҳамон вақта? барои ман аслан савол додан хубтар аст нисбати ҷавоб гуфтан. шумо ҳоле ҳис мекунед ки ман дар ҷавоб гуфтан чандон дуруст нестам ва бисёртар мехоҳам ки савол пешниҳод кунам. як журналист аллакай муҳаммадёр тарбият ёфтааст, аз оҳдаи кор мебарояд, бисёр аҳли идора дӯсташ медоранд. шахсан худам ҳам бисёр эҳтиром мекунам, бисёр дӯсташ медорам, ба ҳар як шӯхияш гӯё тоб меорам. бисёр бачаи шӯх аст, бисёр бачаи хушзеҳн аст, суҳбаторо аст. умед дорам ки дар оянда боз ба қуллаҳои баланд меравад. ман бисёриҳоро то аз нафасшон мешиносам, агар ки надонам ки масалан чӣ чеҳра дорам, бо кадом либос, бо кадом масалан шакл. ман вақте назди мавозир мешавам бисёр тарзи нафаскашӣ мешиносам. бисёри онҳоро аз тарзи ҳатто агар гуфтан лозим бошад аз бӯйҳояшон бӯйҳои махсус дорам.